Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. Чӣ хеле ки дидестен даре ки барекаву фанер кардагиай. Мақсад пеш чӣ хел буд, баъдан мо чӣ корш мекунем, чӣ хел мешавад. Рисунка мезанем дар дар. И дар худаш ай апилка ва рамкаш ай рекаҳай дарои солҳои пешай. Пеш ранги мақсад савзи ки кабуд кардагиай. ай булош ду се слой краскаи сафед кардагиай. ҳар ҷо хеле қоб доштаг. мақсади хеле қоб яъне ки ҳӯй хӯрдагӣ дошт ай танаш. аммо худш ба худаш краска қапидагӣ истагӣ буд. ина ранги савз ки кабуд буд. мо ба он хотирира мехезонем, хеле тоза мекунем. чӣ хел дидештем наҷдаке ки дар баргалка зада мешавад. мо амра ба он наҷдак мехезонемш, тозаш мекунем. ай сар ду слой краскаш мекунем. як слой мекунем, питатса мекунем, фанер мекашаш, дем слойша мекунем. қоидаи мешавад. баъдан рисунка мезанем. ин тарзи тоза карданша ки шумо метунен ҳамин амуд тозаш кунед. як дара хулоса хай ду се соат тоза мекунӣ. ну шумо дар названи диде ки дар пеш чӣ хел буд, баъд чӣ хел мешавад. зато дар дари нав мешавад. шумо нигоҳ кунед дар чӣ хел дари батаи безебай. мақсад мо чӣ корш мекунем, ба чӣ дастур мешавад. дари комната инами ҳамун даре ки шумо диди ҳамун дарай. аями дар мо се дара хеле тоза мекунем, мехезонем. қоидави айсар мақсад шуш мекунем. шумо нигоҳ кунед ки инами ҳамун дарай. бо дар давоми навор ҳастай ки чӣ хел рисункаш мезанем. рисунка дар тач кашидам, чотки замон ҳаман ништия тарафи дурум шавина. дара шумо дар аввал диде ки чӣ хел буд. мо тозаш кардем, краскаш кардем, рисункаш дем. нака диде ки дар чӣ хел мешидааст. бози бо у тараф шавария пеш нишон дем. не тараф чӣ хеле шумо диден дар чӣ хел шиди. дари якуми дуюма мо кардем, навор кем. шумо диде ҳамина тамошо карде. и дари сеюмай ки мо ҳамин навод мекунем. замок зада гием, ҷое ки хирондем фанер дирид. мо шпаклёвкаи паддери ваш кардагием. қоқ шава бо краскаш мекунем. хулоса размер мегирем. айсини аму боло мепартоем 8 ё ин ки 10 сантиметр. скотчои зарди 0.8 ё ин ки 1 сантиметр. баъд байншона 3 ё ин ки 5 сантиметр мепартоем. дилхор рисункаи хитона чӣ хеле ки маъқултона. баъд айтор 8-10 мепартоем. баъди 3 сантиметра бо байно 15 сантиметри ишаиш мепартоем. 5 сантиметре ки 15 сантиметре ки партофтем. хулоса баъд бо димша мезанем. баъд бо 15 тамхе сеюша амхе ай боло калон мегирем то байна майда. ай байн майда мегирем то таҳа калон. амхе шумо чӣ хел дидесте ҳамин амуд. инамхе мубангиша майда. дар паҳн боша баангиш дурӯзак мешавад. ҳаминҷа шумо диде дари мо паҳмай, мо амраам дурӯзакаем. баъдан краскаи сафеда аями шоколадни колер медӯзем. дар 1 литр 1 дона ё ин ки 2 дона медӯзем. хай шумо нигоҳ мекунед ки чӣ хел мешавад. дар краскаи сафеди маслини медӯзем, ҳамо колери обичнира. баъдан ба валик ба шотка дар булои краска намешавад. хеле хат мета. барои он хай шумо нигоҳ кунед ки ба валик мезанем. 2 слой, як слой мезанем. чичени 2-3 соата бо слои дигариша мезанем. ака дарое ки шумо мехоҳед навхелиш кунед, бояд навхели рӯз бошад. агар дарое ки мисол бохчон ҳастанд, байношон кандакорӣ кардагиай, бо орам вариантош ҳаста. яка мо рости гап кардем, кор кардам дар переделка ва косметика хати. мутаассифона мо наворш накарда будем, даже суратш гирифтагӣ набудем.
ба хотире ки ҳамон моментода телефон вайрон буд намешид накардемаш. хай иншааллоҳ ки бо дастгиритон хуб шава, иншааллоҳ ки дастгиритон соз шидестай ҳамин хел рафтан бигирад бо шумода мо нишон метем. ин ака ду слои гуфтем, як слой мезанем, як ду се соат пас дим слоя мезанем, баъдан скотчора меканем, ҳамон рисункае ки чӣ хеле ки мехоҳӣ ҳамон хел мекунем, ҳамон мебуроям. ин ай буд рисункае ки мо дар задем дар ҳамин ремонте ки мо навоша партофтем, ба хоҳиши шумо адилна коркардоша партофтем. баъд 3D насиб кардара рафтестай яме хайте ки 3D бо тамошо кунед давомша, иншааллоҳ ки бахтуна ягон чи мегирем. бихоҳем ки охир чизора ёд бигирин, обуна шавед канали Секретҳои Истогида, ҳамаи навороро тамошо кунед, бахтуна ягон чи меомӯзед иншааллоҳ. ин ҳамударе ки шумо диди сеюм вехишта зарда юран худо хоста бошад шпаклёвкаи паддери вай қоқ шава, краскааш мекунем сафед хой дай мешава. ин ҳамударе ки мо тозааш карда будем, чхел дестин рисункаш тари комната ина пеш чхел буд, ҳозир чхелай тозааш кунем, чхелай зинда бошед, дастгирӣ кунед ҳамин каналай наворои беҳтарин дар пеша.